ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. дӯстон, ҳозир варзиш дар ҷӯшу хуруш аст ва ҳар рӯз бозиҳои шавқовар ва турнирҳои беҳтарин гузашта истодаанд. шумо имконият доред ки худи ҳозир ба ссилкаи дар якум комментария буда даромада бо ҳамроҳии дӯстони мо аз 1x дар ҳамаи ин ҷангҳо ва бозиҳо бозӣ карда бурд кунед ва агар ки дар вақти якум регистратсия промокоди Шафи ММА-ро истифода барен, пас боз ба шумо 6500 рубле бонус медиҳанд. ссилка ва промокод дар якум комментария закрепитшуда. мураббии чемпиони UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман Тревор Уитман мехоҳад ки шогирди ӯ муҳорибаи навбатии худро зидди Леон Эдвардс гузаронад. ма фикр мекунем ки мо визувҳои нав мехоҳем ва Леон Эдвардс барои ма визуви нав аст. аз якум муҳорибаи онҳо чанд сол гузашт ва ҳамон вақт ман мураббии Усман набудам. ма танҳо ягона рақиби беҳтарин аз беҳтаринҳоро мехоҳам. ҳамчун мураббӣ ма санҷишҳои душвор мехоҳам. мо мехоҳем ки ба он ҷо баромада ва боварӣ дошта бошем ки ҳар гуна қарорҳо мебарорем ва баъд мебинем ки мо нақшаи ҷанги худро дигар карда метавонем ё не. ин чиз яке аз беҳтарин чизҳост. вақте ки ту бо рақиби пешинаи худ меҷангӣ, аммо нақшаи ҷанги ту тамоман дигар гуна шудааст. ман барои любой муҳориба тайёрам. дар чунин сатҳи қарор доштан мо рақибҳои беҳтаринро мехоҳем, гуфтааст Уитман. хотиррасон мекунем ки Камару Усман аз вақте ки шогирди Тревор Уитман шуд, зарбазании ӯ ба сатҳи дигар баромадааст ва мо ин чизро дар муҳориба зидди Гилберт Бёрнс ва реванш бо Масвидал дидем ки Усман онҳоро ба нокаут рой кард. хотиррасон мекунем ки айни замон Камаруддин Усман 5 ҳимояи камарбанд дорад. 2 маротиба зидди Масвидал, 2 маротиба зидди Ковингтон ва 1 маротибаи дигар зидди Гилберт Бёрнс. ҳамчунин Камару Усман беҳтарин ҷангвари панд фор панд, яъне беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн дар UFC ба ҳисоб меравад. яке аз мураббиҳои машҳури ҷаҳон Ҷон Кавана гуфт ки рақиби навбатии шогирди машҳури худ Конор Макгрегорро зидди Кива Кай дидан мехост. аз рӯи суханҳои Ҷон Кавана, ӯ муҳорибаи Конор Макгрегорро рӯзи 7 май дар турнири UFC 274 зидди Тони Фергюсон дидан мехоҳад. хотиррасон мекунем ки айни замон Конор Макгрегор баъди осеби хеле вазнин худро барқарор карда истодааст ва аз рӯи суханҳои худи Макгрегор аз моҳи апрел ӯ тамринҳои худро оғоз мекунад. а Тони Фергюсон бошад дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод ки соли 2022 ба қафас бармегардад, аммо дар кадом саҳна ва зидди кӣ нагуфт. ҳамчунин ногуфта намонад ки чанд рӯз пеш президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки онҳо барои Тони Фергюсон рақиб доранд ва ба наздикӣ номи ӯро эълон мекунанд. дӯстон, шумо муҳорибаи Тони Фергюсон зидди Конор Макгрегорро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳамчунин имрӯз саҳнаи муҳориба ва рақиби боз як шогирди Ҷон Кавана, варзигари бебохти тоҷик Хуршед Қаҳоров муайян шуд. акнун варзигари бебохти тоҷик Хуршед Қаҳоров бо рекорди 8-0 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 25 феврал дар Дублини, Ирландия дар турнири Беллатор зидди варзигари англичанӣ Бред Ҷонс бо рекорди 17-3 хоҳад гузаронд. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, Хуршед Қаҳоров ҷанговари бебохт бо рекорди 8-0 аст ва аз 8 ғалабаи худ 6-ро фавран ба даст овардааст. ин муҳориба барои ҳар дуи ҷанговаро дуюм муҳориба дар ташкилоти Беллатор мешавад. Хуршед дар якум муҳорибаи худ дар Беллатор ғалаба ба даст оварда буд. Бред Ҷонс бошад дар якум муҳорибаи худ дар Беллатор шикаст хӯрда буд. акнун онҳо рӯзи 25 феврал вохӯрда беҳтарини худро муайян мекунанд. ногуфта намонад ки муҳориба дар вазни 61 килограмм баргузор мегардад. мо ба Хуршед омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, агар шумо низ ғалабаи Хуршедро хоҳед, пас ҳатман дар комментария Хуршед ба пеш нависен. ҳамин гуна дастгирии худро ба варзигари тоҷик нишон медиҳед. бовар кунед дӯстон, Хуршед ин комментариҳои шуморо мебинад ва хеле шод мешавад. мо бо ӯ дар суҳбат ҳастем ва ӯ бисёри вақт комментариҳои шуморо дар зери наворҳои мо мехонад. барои ҳамин комментариҳои худро нависен. ҳатман дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошед.